Дуруд, бинандаҳои иззатманд! Барномаи навбатии сиёсиву таҳлилӣ дар мавзӯи рӯз аз Телевизиони Тоҷикистон манзури шумост. 30-уми майи соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маорифи мамлакат мулоқот анҷом доданд. Дар ин барнома дар доираи мулоқоти Пешвои миллат бо фаъолону намояндагони соҳа ҳамсӯҳбат мешавем. Ҳамсӯҳбатони мо ҳастанд доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ Зайниддин Искандаров, номзади илмҳои таърих Ҷамолиддин Шарифзода, доктори илмҳои физикаю математика, профессор Давлат Солеҳзода ва доктори илмҳои иқтисодӣ Абубакр Комилов. Хуш омадед ба барнома. Дар мулоқоти мазкур Пешвои миллат бештар ба кадом масъалаҳои самти илму маориф таваҷҷӯҳ намуданд ва кадом иқдому тадбирҳоро баҳри рушд бахшидани илми ватанӣ муфиду муассир арзёбӣ намуданд? Махсус аҳли илм гуфтанд, бинобар он ки масъалаи рушди илм дар Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар як вазъияти ниҳоят ҳассоси ҷаҳонӣ, вазъияти мусобиқаи давлатҳои бузургу хурд, барои Ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи тақдирсоз аст. Бинобар ҳамин раҳбарияти кишвар, Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аслан сиришти илммеҳварӣ дорад, бори дигар баъди 4 сол олимони Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтанд, агар мо мазмуни суханрониро аз нуқтаи назари нишонаҳои мазмунӣ гурӯҳбандӣ кунем, суханрониро ба чанд қисмат ҷудо намудан мумкин аст. Қисмати аввал қисмати муқаддимавӣ буд, ки дар қисмати муқаддимавӣ сардори давлат бисёр бо ҳурмати эҳтироми баланд ба аҳли толор чун муҳтарам олимон ва донишмандон муроҷиат намуданд ва мавзӯи асосии мулоқотро матраҳ намуданд, мақсад ва вазифаҳоро таъкид намуданд. Гуфтанд, ки дар солҳои истиқлолияти давлатӣ илми Тоҷикистон барои халқи Тоҷикистон чӣ дод ва чӣ бояд кард, ки илми Тоҷикистон самарабахш шавад ва ба ҳадафҳои Тоҷикистон расад. Ҳадафи халқи Тоҷикистон зери раҳбарии хирадмандонаи сардори давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон билохира некуаҳволии мардуми Тоҷикистон аст, оромию субот ва амнияти мост. Бинобар ҳамин ҷое ки илм, маърифат, ин масъалаҳо коста аст, ба ҳадаф расидан мушкилотеро ба бор меорад. Ва ҳамин мубрамияти мавзӯъ буд, ки дар қисми муқаддимавӣ ин масъалаҳоро матраҳ карданд. Дар қисми дуввум масъалаҳои таҳлили чандсолаи сардори давлат доир ба рушди илми Тоҷикистон ҳамроҳи мутахассисини соҳа ва таҳлилу баёни воқеияти ҳоламон дар ҷодаи илм. Дар қисмати дигар қисмати хулосавӣ буд, ки яъне хулосаҳои илмӣ бардоштҳо карда шудааст, ва дар қисмати чорум дар асоси хулосаҳо пешниҳодҳое шуданд, ки дар соҳаи илм ҷорӣ намудани он таҳаввулоти амиқро ба бор меорад. Умед аст, ки ҳамин муассисаҳои илмӣ, масъулини соҳа, кулли ҷомеаи Тоҷикистон ба масъалаи рушди илму техника рӯ меорад ва боварӣ дорам, ки ба дастовардҳои муайян мушарраф хоҳем гашт. Яке аз масъалаҳои муҳиме, ки Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии хеш ба он таваҷҷӯҳи амиқ намуданд, ин тарбияи мутахассисон ё худ олимони ҷавон буд. Яъне ин пеш аз ҳама аз омӯзгорони соҳибмалака вобастагии амиқ дорад. Яъне ҳар қадаре ки омӯзгорон дараҷаи баланди касбӣ дошта бошанд, хуб, дар самти тарбияи наврасону ҷавонон масъулият эҳсос намоянд, ҳамон андоза мутахассисони ҷавон, олимони ҷавон тарбия меёбанд, ки ояндаи Тоҷикистони азизро бунёд месозанд. Дар самти тарбияи мутахассисони ҷавон ё худ олимони ҷавон дар мамлакат чӣ иқдомҳои муассир дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ рӯи кор омаданд ва чӣ корҳое ҳаст, ки ба хотири боз ҳам беҳтар намудани тарбияи олимони ҷавон мебояд амалӣ кард? Ҳамон миллат ва ҳамон давлате, ки ба маориф ва илм ҳамчун воситаҳои пешбарандаи ҷомеа таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад, умри пойдор ва бақои истиқлолу соҳибихтиёрии он кафолат бахшида мешавад. Бинобар ҳамин, вохӯрии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар бори дигар аз он шаҳодат медиҳад, ки ба ин қишри ҷомеа, яъне ба олимон ва зиёёни кишвар, Пешвои миллат ва ҳукумати Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса доранд ва дар рушди босуботи кишвар аз ин захираи зеҳнӣ ба таври самаранок истифода карда мешавад. Ва албатта, яке аз самтҳои асосии сиёсати давлатии ҳукумати муосири Тоҷикистонро пеш аз ҳама ҷалб намудани ҷавонон ба соҳаи илм фаро мегирад. Ва ба хотири он ки ҷавонони тоҷик ҳамчун имрӯз ҳамчун як захираи бузурги ҳамон зеҳнӣ истифода шаванд дар рушди босуботи ояндаи Тоҷикистон, онҳо ба ин самт бештар ҷалб карда мешаванд. Ва тамоми имконоту шароите, ки имрӯз мо баҳри ҷалб намудани ҷавонон ба соҳаи илм мушоҳида мекунем, пеш аз ҳама дар симои ташкил намудани донишгоҳҳо, донишкадаҳои замонавӣ ва ҳамчунин марказҳои илмии таҳқиқотӣ, бунёди институтҳои нав дар назди Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Академияи кишоварзии Тоҷикистон ва дигар ниҳодҳои илмие, ки имрӯз баҳри рушду ташаккули илми тоҷик хизмат карда истодаанд, вақте назар мекунем, зиёда аз 60 фоизи муҳаққиқони ҳамин ниҳодҳоро ҷавонон ташкил медиҳад, ки ин як нишонаи асосии ҷалб намудани ҷавонон ба соҳаи илму фарҳанг ва дониш аст. Воқеан, таҷриба нишон медиҳад, ки захираи асосии зеҳни кишвар ин ҷавонон ҳастанд ва ҳамон миллате минбаъд метавонад дар сатҳи байналхалқӣ ҳамчун миллати тавоно ва давлати абарқудрат арзи вуҷуд намояд, ки бештар ба соҳаи илм ҳамчун як манбаи асосии пешрафти тамоми самтҳои дигар таваҷҷӯҳ зоҳир кунад. Ва аз рӯзҳои аввал аллакай маълум аст, ки сарвари давлати мо маориф ва илмро дар сиёсати давлатии худ дар ҷои аввал қарор дод ва то ба имрӯз дар самти рушди илму маориф ва дар самти ҷалб намудани ҷавонон ба ин соҳаи бисёр афзалиятнок, соҳаи заминавии рушди ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангии ҷомеа гомҳои хеле устуворам гузошта шуд. Ва сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии навбатии худ бори дигар тамоми олимон, аҳли зиёи ҷомеаро, махсусан профессорон ва олимони таҷрибадори соҳаро дастур доданд, вазифадор карданд, ки дар омода кардани кадрҳои ҷавон, кадрҳои, яъне илмии ҷавонон бештар нақшгузор бошанд, чун дар оянда сипари асосии миллати давлат, сипари асосии ҷомеаи Тоҷикистон ва муаррифигари асосии Тоҷикистон дар сатҳи байналхалқӣ маҳз ҷавонон ҳастанд. Ва дар ҳоле мо метавонем дар оянда истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва рушди босуботи Тоҷикистонро таъмин намоем, ки ҷавонони мо пеш аз ҳама бо захираи бузурги зеҳнӣ, яъне илму дониш ва мафкураи солим, ҷаҳонбинии солим мусаллаҳ бошанд. Аз нигоҳи шумо, кадом омилҳо сабаб гардидааст, ки то андозае таваҷҷӯҳи ҷавонон коста шудааст дар самти рӯ овардан ба илм ва татбиқи илм дар истеҳсолот? Албатта, равандҳои муосири ҷаҳонӣ нишон медиҳад, махсусан падидаҳои номатлуби ҷаҳонишавӣ, ки аслан ба сари халқу миллатҳои мухталиф, яъне баъзе падидаҳои номатлубро ба бор овардааст, бори дигар имрӯз нишон медиҳад, ки на ҳама ҷавонон ба самти илм, ба самти маориф бештар мароқ зоҳир менамоянд, бештар ба рӯ меоранд ба китобу ба Воситаҳои дигари аз худ кардани илму дониш, албатта, дар ин ҷа таъсири воситаҳои иттилоотӣ, таъсири воситаҳои иҷтимоӣ, махсусан сайтҳои иҷтимоӣ, ки имрӯз ба назар мерасад ва маҳсули ҷаҳонишавӣ аст, зиёд мушоҳида мешавад. Албатта, мо имрӯз мушоҳида мекунем, ки ҷавонон, на ҳама ҷавонон имрӯз роҳ овардан ба китоб, яъне аксари ҷавонони мо фикр мекунанд, ки ба ҷои китоб метавонанд, ки аз дигар воситаҳои иттилоотӣ, аз дигар воситаҳои техникӣ, ки имрӯз хоси ҷаҳони муосир аст, истифода карда, ҷои китобро пур менамоянд. Вале мутаассифона, ҷои китоб ва ҷои ҳамон осори бисёр пурмуҳтавои илмие, ки тариқи нашр ба дасти мову шумо мерасад, ягон хел воситаҳои интернетӣ, воситаҳои иҷтимоӣ гирифта наметавонад. Ина таҷрибаи худи давраи соҳибистиқлолӣ ва таҷрибаи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳам собит кардааст, ки китоб ҷои худашро дорад, яъне илм маҳз дар китоб, дар мақола, воситаҳои таълимӣ бештар инъикос карда мешавад. Имрӯз дар баробари ниҳодҳои давлатӣ, махсусан соҳаи маориф, мактаб ва дигар ниҳодҳои ҷамъиятӣ, пеш аз ҳама оилаҳоро, яъне волидайнро зарур аст, ки насли наврас ва насли ҷавонро, ки аз хурдсолӣ аз оила ворид мешаванд ба ҷомеа, бештар дар рӯҳияи аз худ намудани илм, аз худ намудани дониш ва дигар воситаҳои рушдбахшандаи тафаккури инсонӣ бештар равона созанд. Маърифат, илм, ҳамон як нав дониш аз оила бештар манша мегирад. Бинобар ҳамин, имрӯз дар баробари дигар ниҳодҳои давлатӣ зарур аст, ки падару модар, волидайн низ дар ҳамон раванди ташаккулёбии ҷаҳонбинӣ ва мафкураи насли наврас ва ҷавон бештар таваҷҷӯҳ зоҳир кунад, чунки заминаи асосии ҳамон ҷалб намудани ҷавонон ба илму маориф, ба аз худ кардани донишҳои замонавӣ аз оилаҳо манша мегирад. Ва чӣ гуна завқи илмдӯстиро аз хурдӣ бояд дар замири наврасон бедор кард, ки зина ба зина бо ҳамон шавқ, бо ҳамон ҳавас, бо ҳамон ҳавсала ворид шавад ба илм. Бале, яъне омилҳои заминавӣ пеш аз ҳама ҳамон оила ва дигар ниҳодҳое ҳастанд, ки дар саргаҳи ташаккулёбии насли наврас ва ҷавони кишвар қарор доранд. Илмҳои дақиқ барои рушду пешрафти ҳар ҷомеа хеле нақши бориз дорад ва ҳамин аст, ки ҳукумати мамлакат ҳам дар самти рӯ овардани наврасону ҷавонон ба омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ солҳои охир таваҷҷӯҳ ва иқдомҳои муассирро роҳандозӣ менамояд. Ба гунаи мисол, роҳандозӣ намудани озмуни ҷумҳуриявии «Илм — фурӯғи маърифат» аз ҷумлаи ҳамин тадбирҳои хеле муассири ҳукумати мамлакат буд, ки бо ҳамин васила ҷавонон бештару бештар ба илмҳои дақиқ рӯ меоранд. Бо кадом роҳҳо мо метавонем боз ҳам бештару бештар наврасону ҷавононро ба омӯзиши ҳамин илмҳо, яъне илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ бештар ҷалб кунем? Дар мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар масъалаҳои рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ хеле хуб таҳррезӣ гардиданд, таҳлил ёфтанд, роҳҳои минбаъдаи рушди ин илмҳо муқаррар карда шуд ва ин боиси, албатта, сарфарозии ҳар яки мо ҳаст. Мамлакат беилм рушд намеёбад. Хусусияти хоси илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ аз он иборат аст, ки чӣ тавре ки Пешвои муаззами миллат қайд намуданд ва мисолҳо ҳам оварданд, дараҷаи кашфиёти он ё ҷои кашфиёти он агар як ё ду ё се кишвари ҷудогона бошад, истифодаи он дар тамоми башарият амалӣ мегардад. Ва мисол оварданд, ки имрӯз мо тариқи телефони мобилӣ, тариқи электромобилҳо ва дигар дастгоҳҳои техникӣ, ки дар ин ё он мамлакат кашф мешаванд, тамоми башарият онҳоро истифода мебарад. Ҳукумати кишвар барои рушди ин илмҳо тамоми чораҳои муосирро андешиданд. Агар мо солҳои нисбатан охирро ба хотир оварем, ин пеш аз ҳама эълони бистсолаи омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илм ва маорифи кишвар ба шумор меравад, ки ба ин васила ҷалби бештари толибилмон, таҳсилоти миёнаи касбӣ, муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар фаро гирифта шуданд ва дар ҳамин замина барои ҳавасманд намудани ин гурӯҳи донишмандон ҷоизаи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар ҳама зинаҳо ҷорӣ карда шуд. Гузашта аз ин, теъдоди гирандагони стипендияи президентӣ, шумораи онҳо афзун карда шуд. Шумораи квотаҳое, ки мо тариқи квотаҳои президентӣ аз шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар қабул менамоем, маҳз барои ҳамин илмҳои табиатшиносӣ равона карда шудаанд. Ва озмуни «Илм фуруғи маърифат» давоми бевоситаи ана ҳамин чорабиниҳое ҳаст, ки ҷавонони моро ба омӯзиши ин илмҳо ҳидоят мекунанд. Дар мулоқоти роҳбари давлат чанд андешаҳои дигар оиди нарасидани мутахассисон дар самтҳои мухталифи илмҳои табиатшиносӣ ба назар расиданд, аз ҷумла экология, биохимия, металлургия, энергетика, ихтисосҳои энергетикаи плазмавӣ, ихтисосҳои технологияҳои иттилоотӣ, коммуникатсионӣ ва гузашта аз ин ихтисосҳои омехтаи фанҳои табиатшиносӣ аз қабили геофизика, биофизика, физикаи табиӣ ниёз доранд, ки роҳбари давлат махсус қайд карданд, ки имрӯз мо бояд барои омода намудани кадрҳои ҷавон, кадрҳои илмӣ, таҳқиқотӣ маҳз дар ҳамин самт диққати аввалин дараҷа доданамон лозим аст. Аз ҳамин лиҳоз ҳам аксари донишҷӯёне, ки дар зинаҳои гуногуни таҳсилот дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд, маҳз барои тайёр кардани мутахассисон дар ҳамин риштаҳо омода карда мешаванд. Ва моро ин боварии роҳбари давлат вазифадор мекунад, ки ҳамаи он нуқтаю супоришҳое, ки дар мулоқот садо доданд, шунидем, баҳри амалӣ намудани онҳо чораҳои зарурӣ андешем. Дар мулоқот зикр гардид, ки барои доктори илм, умуман барои олимон ду чиз муҳимӣ аст, зарур аст. Якум, натиҷаи таҳқиқоти он дар куҷо амалӣ мешавад, чӣ гуна пояи истеҳсолӣ дорад, дар кадом қисмати истеҳсолот ҷорӣ мешавад. Ва дуюм, тайёр кардани кадрҳои баландихтисос дар ҳамин самт. Бо ҳамин ду нишон, бо ҳамин ду хусусият донишманд намудани ҷомеаро таъмин карда метавонем. Яке аз василаҳои асосӣ дар самти боло бурдани хуб нишондиҳандаҳои иқтисодиам ин пояҳои мустаҳками илмӣ аст. Аз ҳамин нуқтаи назар мегуфтед, ки ҳиссаи илм дар ташаккули маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ то куҷо ба назар мерасад? Нишондиҳандаи муҳиме, ки дар таркиби маҳсулоти ҷамъиятӣ ё ки маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳисоб карда мешавад, ин ҳиссаи илм, маориф, тандурустӣ ё ин ки соҳаҳои дигар аст. Роҳбари давлат дар мулоқоти худ қайд карданд, ки ҳиссаи илм дар таркиби маҳсулоти ҷамъиятӣ, яъне маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, имрӯз 0,1%-ро ташкил мекунад, ки ин нигаронкунанда аст, чун ин нишондиҳанда ҳадди психологияш Барои давлатҳо гузаштан аз ҳадди 1% аст. Яъне давлатҳо бисёр кӯшиш менамоянд, ки натиҷаҳои илм, дастовардҳои илму техникаашон дар таъмини рушди иқтисодӣ ва хусусан дар таркиби маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 1% боло равад. Ва барои ноил гаштан ба ин ҳадаф давлатҳо бояд пайдарҳам хароҷотҳоро барои рушди соҳаи маориф, илм бояд зиёд намоянд. Дар баромади Пешвои Муаззами миллат ҳам қайд карда шуд, ки дар соли 2024 аллакай 225 миллион сомонӣ барои соҳаи илм равона карда шудааст, ки нисбат ба солҳои гузашта бештар аст, яъне зиёдтар аст. Дар мулоқоте, ки бо аҳли илм ва маориф баргузор гардид, дар он ҷо аллакай мақсад гузошта шуд, ки то соли 2030, чуноне ки дар Стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қайд карда шудааст, ҳамин нишондиҳанда ба 1,5% расонида шавад, ки ин хеле як дастоварди назаррас мешавад, чун Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тиҷоратикунонии натиҷаҳои илмӣ аллакай қабул карда шудааст ва ин як замина ҳаст барои ҳавасманд намудани илм ва дастовардҳои илмӣ, ихтироъкунандагон, ки натиҷаҳои фаъолияти илмии худро метавонанд дар бозор мубодила намоянд. Натиҷаҳои илмии онҳо дар раванди истеҳсолот, дар корхонаҳои истеҳсолӣ, дар корхонаҳои саноатӣ, дар соҳаи кишоварзӣ ва дигар соҳаҳои кишвар метавонад, ки мавриди истифода қарор бигирад ва ҳам олимон ҳавасманд мешаванд ва ҳам барои пешбурди фаъолияти истеҳсолӣ аллакай як амалҳо ё ин ки тавсияҳои санҷидашуда пайдо мешавад. Бе илм, бе маориф, бе рушди сармояи инсонӣ таъмин намудани рушди иқтисодӣ, тараққиёти иқтисоди миллиро тасаввур кардан ғайриимкон аст. Соҳаи маориф дар омода намудани кадрҳои баландихтисос саҳми беназир дорад, чун давлатҳое ҳастанд, ки дорои захираҳои зиёди табииянд, аммо бе мутахассис, бе доштани кадрҳои баландихтисосе, ки о захираҳои иқтисодиро кашф кунанд, коркард кунанд ва дуруст истифода бурда тавонанд, иқтисодиёти худро пеш бурда наметавонанд. Ва роҳбари давлат боз таъкидам карданд дар мулоқоташон, ки мо нефту газ надорем, яъне ба олимон, ба илм бояд такя кунем, ки модели иқтисодии мо дигаргун шавад, мо тавонем, ки тавассути пешрафти илм ҳаҷми истеҳсолотро дар тамоми соҳаҳои мавҷудаи иқтисодиёт, дар бахшҳои воқеии иқтисодиёт афзун гардонем. Ҳатто зиёд кардани ҳосилнокии замин аз заминҳои киштро ҳам таъкид карданд, ки дар дигар давлатҳои дунё дар натиҷаи ҳамоҳангӣ ё ин ки ҳамгироии илму истеҳсолот онҳо тавонистанд, ки аз 1 гектар замин, масалан, барои боғдорӣ гуфтанд, ки то 80 тонна мева ҷамъоварӣ карда мешавад ва дар мо ҳамин нишондиҳанда 4 тонна. Яъне барои пешрафти иқтисодиёт, барои пешрафти соҳаҳо олимони соҳаҳои гуногун, ҳам соҳаи кишоварзӣ, иқтисодиёт, илмҳои дақиқ якҷоя кору фаъолият намоянд, натиҷаҳои тадқиқоти илмии онҳо дар амал татбиқ карда шавад ва танҳо дар якҷоягӣ мо метавонем, ки ҳам ҳиссаи илмро дар ташаккулёбии маҳсулоти ҷамъиятӣ, яъне маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, зиёд кунем. Дар баробари ин ҷалби сармоягузории хориҷию дохилиро ба иқтисодиётамон афзун гардонем, ба ҳадафҳое, ки дар назди худ Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гузоштааст, ин чор ҳадафи стратегие, ки гузоштааст, ба ин ҳадафҳо расем, сатҳи зиндагии аҳолиро беҳтар гардонида, давлатамонро ба як давлати пешрафта табдил диҳем. Дар ин самт яке аз масъалаҳои муҳим ин рӯовардани ҷавонон ба ихтироъкориву навоварӣ аст. Умуман, аз нигоҳи шумо, ба хотире ки ҳарчи бештар наврасону ҷавонони мо Ба ихтироъкориву навоварӣ рӯ биёранд, чӣ кор бояд кард? Чӣ мушкилот дар ин самт мавҷуд аст, барои оне ки ҷавонони мо хеле камтар рӯ меоранд ба ихтироъкориву навоварӣ? Дуруст, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои рӯ овардани ҷавонону наврасон ба илм, маориф, ихтироъкорӣ озмунҳои гуногун таъсис дода шудааст. Ҳатто озмуни ихтироъкорони ҷавон ҳам ҳаст, тавассути шабакаҳои телевизиониам намоиш дода мешавад, ки дар ҳар гӯшаву диёри Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ҷавононе, ки ягон ихтироот доранд ва ихтирооти онҳо агар дар шакли модел ҳам ки бошад, бояд модели онҳо маблағгузорӣ карда шавад, яъне он модел бояд коркард карда шавад, мукаммал гардонида шавад ва худи ҳамон наврасон ё ин ки ҷавононе, ки модел ё ин ки макети ҳамон ихтирооти худро пешниҳод мекунад, ба онҳо ҳуқуқи муаллифӣ дода шавад, ки дар сурати амалӣ гардонидани ҳамин лоиҳа онҳо низ аз натиҷаи дастоварди илмии худ, ихтирооти худ бархурдор бошанд. Яъне тавассути илму донишашон онҳо бояд донанд, ки зиндагии худро пеш мебаранд ва дастоварди онҳо, ихтирооти онҳо барои ҳам барои иқтисодиёти давлат фоидаовар бошад ва ҳам барои пешбурди рӯзгорашон. Дар умум мегуфтед, ки баҳри ислоҳ намудани вазъ ва мушкилоти мавҷуда дар соҳаи илм ва маорифи кишвар, ки Пешвои миллат ҳам зимни мулоқот изҳор доштанд, чӣ корҳоро бояд амалӣ намоем? Таърихи инсоният аз он шаҳодат медиҳад, ки инсоният ба ҳамин самт доимо такопӯ дорад ва ин чиз чизи, чӣ гунае ки Пешвои миллат гуфтанд, ин чизи ягон чорабинӣ муваққатӣ нест. Ҳар солу ҳар мавриду доимо Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон баҳри рушди илм, наздик намудани илм ва иқтисодиёт, дар пояи илм ташкил намудани иқтисодиёт чорабиниҳои мушаххас андешида истодааст. Масъалаи илм як қисми ҷудонопазири ҳаёти ҷомеа аст, бо ҷомеа дар ҳолати омехтаву тавъам сурат мегирад. Бисёр масъалаи калони фалсафӣ ҳам ҳаст. Бинобар ҳамин, агар нигоҳ кунем, ҷавонон бисёр қисми қишри зирак ҳам ҳастанд, зуд пай мебаранд, ки манфиат дар куҷост. Кӯдаку ҷавон бо арзишҳое машғул аст, ки бисёр зуд нобудшаванда, тез қонеъкунандаи нафъ. Аз ҳамин нуқтаи назар ҷавонони имрӯза нигоҳ ба муаллимонашон мекунанд. Роҳбари давлат рӯзи гузашта, Пешвои муаззами миллат, як мисоли бисёр шавқангезам гуфтанд, ки замоне ки мо толибилм будем, дар мактаби миёна мехондем, ба устодони худамон, ба омӯзгорон, муаллимони худамон бисёр боҳавас муносибат мекардем ва дар ҳақиқат мо ҳам чунин будем. Омӯзгорони алоҳидаи, масалан, мактаби миёна чун як намунаи ибрати зиндагимон буданд. Ҳар яке мо кӯшиш менамудем, ки ба як устод, ба як омӯзгор, як муаллим такя кунем ё ба мисли он монанд бошем, ба мисли он ӯ рафтор кунем. Бинобар ҳамин, яъне ҷанбаи молиявӣ, моддӣ ва ҷанбаи ҳавас, маънавиёт аст. Яъне имрӯз мо як ҷанбаша ташаккулу рушд дода наметавонем. Бинобар ҳамин, ҳам ҷанбаи молиявӣ, ҳавасмандӣ ва ҳам ҷанбаи маънавӣ бояд доимо тавъам таълим дода шавад. Чӣ гунае ки сарфаи барқа мо гуфта меистем, ки ай хона баромадӣ, барқа хомӯш кун. Ба мисли ҳамин маънавиёт ҳам ниёз ба тарбия дорад. Пешниҳодҳо дар натиҷаи таҳлилҳои илмӣ, хулосаҳои илмӣ, пешниҳодҳои мӯътамад аст, ки самар меорад. Масалан, гуфтанд, ки бояд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоте фаъолият кунад, ки ҳамоҳангсозии назария ва амалияро таъмин кунад. Ин ҳам бошад, агентии инноватсиониро дастур доданд, ба вазорату идораҳои мувофиқ дастур доданд, аз он ҷумла ба Вазорати маориф, ба Донишгоҳи миллӣ, дигар донишкадаву донишгоҳҳо дастур доданд, ки шумо индекси, яъне нишонаи самаранокии фаъолияти кормандони илмиро таҳия кунед, то ки маъмурият муайян карда тавонад, ки ин корманди илмӣ ин нишондиҳандаҳоро риоя кардааст ё накардааст. Дуввум, доир ба рушду такомули Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дастури қатъӣ доданд. Яъне илм имрӯз, илми академикӣ алалхусус, бояд ба манфиати Тоҷикистон мудом, доимӣ самар биёрад, натиҷа диҳад, анамун дар таркиби маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ фисадаш зиёд шавад. Дигар пешниҳоди хеле хуб ва асоснок ҳам устоди муҳтарам гуфтанд дар бораи қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тиҷоратикунии натиҷаҳои фаъолияти илмӣ. Яъне мақсади қабули ин қонун ҳамин аст, ки ҷомеаи Тоҷикистон ҷомеаи озод аст. Дар асоси шаклҳои гуногуни моликият иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон рушд меёбад. Натиҷаи фаъолияти илмитона марҳамат, фурӯшед ва натиҷаҳои фаъолияти илмӣ, ки паёмади афкори илмитон аст, дар роҳи беҳбудии рӯзғоратон истифода кунед. Мутаассифона, мо аз ҳамин қонун васеъ истифода намекунем. Зарурияти дар ихтисосҳои гуногун баргузор намудани семинарҳои илмӣ доир ба фаҳмонидани мазмуну мундариҷаи қонуни мазкур миёни олимони соҳа мавҷуд аст. Ҳарчанд ин қонун нисбат ба самтҳо ва соҳаҳои гуногун махсусияти татбиқ дорад, бинобар ҳамин бо омӯзиш таҳлил кардан дар дигар тадбир. Масъалае, ки мушкил ҳалкунанда аст, ин ҳамон масъалаи сифати рисолаҳои илмӣ. Сифати рисолаҳои илмӣ ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, алалхусус роҳбари давлатро нигарон намудааст. Як ҳолати бисёр мураккаб аст, ҳолати мураккаб аст, бинобар он ки муҳаққиқ хоҳиши гирифтани дипломи номзади илми ҳуқуқшиносиро дорад, аммо нерӯи илмиш заиф аст. Албатта, нисбати ҳамагон нест. Нафароне ҳастанд, ки бисёр содиқона, самимӣ, меҳнаткаш ҳастанд, вале нафароне ҳастанд, ки диплом мехоҳанд, вале нерӯи илмӣ надоранд. Ҳамун доираи савод дар доираи ҳамун гаджетҳо маҳдуд шудааст. Яъне ин на танҳо дар илми ҳуқуқшиносӣ, балки дар дигар илмҳо ҳам ҳамин ҳодиса ҷой дорад. Ин мушкилоти ҷомеа аст, барои он ки ҳамон телефони мобилию интернет азбаски дар асоси зеҳни сунъӣ аст, кор карда истааст, зеҳни инсонӣ да кор карда истааст, барномаҳои нимҳавасро омода кард, пешниҳод карда истодааст, вобаста аз оне ки ту куҷо меравӣ. Барои ҳамин вай зеҳни сунъӣ кор мекунад. Дар албатта, ин ҷаҳонишавӣ ҳаст, ҳамун ҷанбаҳои манфиш ҳам ҳаст. Бинобар ҳамин тарбияю таълиму, бахусус дар тарбияи ахлоқӣ, муҳим аст. Ва дигар масъалае, ки таъкид намуданд, масъалаи пешгирии хурофот аст. Ин масъалаи ниҳоят ҷиддии давлати Тоҷикистон аст. Масъалае аст, ки барои чӣ ҷиддӣ аст? Ба хотири он ҷиддӣ аст, ки ана ҳамин сатҳи саводнокӣ, ки сатҳи саводнокӣ муносиб нест, ҳамин номутаносибият шароит фароҳам меорад, ки яъне рӯ ба хурофот биёрем. Хурофот чист? Яъне донишҳое, ки асоси воқеӣ надорад. Яъне ба чизи беасос бовар кардан. Офарин. Бинобар ҳамин фазои холигира ин иттилооти бегона фаро мегирад. Мо наздиктарин одам аз даст медиҳем, фарзанд аз даст додан мумкин аз нуқтаи назари анамо тафаккуру тарбияву маънавиёт. Гаштаву баргашта тамоми сохторҳои ҳукумати Тоҷикистон ина дарк кардагӣ ҳастанд ва бояд мо, ва ҷаноби олӣ таъкид карданд, масъулини соҳаи ҳам дина, ҳам таълиму тарбияе, ки шумо бетараф нашавед. Ин Тоҷикистон давлати як касу ду нафар нест. Тоҷикистон давлати ҳамаи мо. Бурду бохти ин давлат пагоҳ рӯбарӯи мо пеш меояд. Бинобар ҳамин ана ҳамин чиҳо, яъне чунин ҳамоишу суҳбатҳо лозим аст. Дар мактабҳои миёна мо бояд, дар мактабҳои олӣ фалсафара бояд биомӯзонем, материализми диалектикиро биомӯзонем. Ин ҳозир баъзе ҷавонои мо баъзе чизҳо қати дода шуда, тамом аз воқеияти рӯзгор дур шуда истодааст. Ана ба ҳамин хотир, ба назари ман, ин масъалаҳое буд, ин чорабиниҳое буд, ки баҳри ҳал намудани мушкилоти илм пешниҳод шуд. Ва умед аст, ки кормандони Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар низоми маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз пайи иҷроиши ин дастуру ҳидоятҳо хоҳем шуд. Сатҳи фаҳмиши ҷомеа тақдири ояндаи давлатро муайян мекунад. Аз ҷанбаи дигар мо бигирем, дар ин фазое, ки бисёр хатарҳои ҷиддӣ тавассути фазои иттилоотиву интернетӣ ба зеҳну шуури наврасони мо ҳар гуна иттилоот, ҳар гуна маълумотро бор мекунад, яъне агар наврасону ҷавонони мо бо илм мусаллаҳ набошанд, ҳатман ба доми фиреби гурӯҳе ё нафаре, ки нияти ғаразнок дорад, гирифтор мешавад. Масири илм воқеан як роҳест, ки сабр, таҳаммул ва талоши бисёрро талаб мекунад. Бинобар ҳамин сабаб ҳамин аст, ки на аксар, на ҳама ҷавонон рӯ меоранд ба ин масир. Вале ин масирест, ки паёмади хуб дорад, паёмаде дорад, ки ба манфиати тамоми ҷомеа аст, паёмаде дорад, ки воқеиятро аз дигар ҳамун ҳодисаҳо, дигар натиҷаҳое, ки ба хурофоту ба ифрот ҷомеа роҳ меёбад, аз он ҷудо мекунад. Воқеиятро аз дурӯғ, аз чизе, ки хаёлӣ аст, бофта аст, яъне ҷудо мекунад. Бинобар ҳамин илм воқеанигор аст, илм ҳақиқатро ошкор мекунад ва барои ошкор намудани ҳақиқат албатта талош дар кор аст, сабр дар кор аст, таҳаммул лозим аст. Бинобар ҳамин имрӯз ҳамон ҷавоне, ҳамон қишри ҷомеа бештар ба ин пайроҳа меравад, ки воқеан таълиму тарбияи бисёр хуб дорад ва заминаи ташаккулёбии таълиму тарбияаш устувор аст. Ва албатта масъалаи меҳварие, ки дар суханронии Пешвои миллат дар назди аҳли илм ва маориф сурат гирифт, ин пеш аз ҳама таълифи китобҳои дарсӣ ва интихоб намудани мавзӯъҳои мубраму фарогири манфиатҳои миллӣ ба ҳайси мавзӯъҳое, ки ба ҳайси мавзӯъҳои таҳқиқотӣ илмӣ, махсусан аз ҷониби номзадони илм, аз ҷониби докторони илм бояд мавзӯъҳои бештар мавриди таҳқиқ ва пажӯҳиш қарор гиранд, ки ба манфиатҳои миллӣ созгор бошанд, яъне Тавонанд, ки дар оянда натиҷаи навгониҳои таҳқиқоти илмӣ дар раванди истеҳсолот истифода карда шавад. Дар соҳаи иқтисод аст, ҳуқуқшиносӣ аст ё ки таърих аст, дигар самтҳо, бояд ҳатман натиҷаи он дар раванди истеҳсолот истифода карда шавад. Ва бинобар ҳамин имрӯз зарур аст, ки унвонҷиён, аспирантон ва онҳое, ки рӯ ба илм ва таҳқиқоти илмӣ меоранд, пеш аз ҳама мавзӯъҳои муҳиму мубрамро барои ҷомеаи миллии Тоҷикистон ва барои иқтисоди Тоҷикистон бештар интихоб намоянд. Ва масъалаи дигар ин интихоби таълиф китобҳои дарсӣ аст. Албатта, китоби дарсӣ дар шаклгирии мафкураи ҳар як шахс нақши хеле муҳим дорад. Дар чӣ дар сатҳи макотиби миёна ва чӣ дар сатҳи муассисаҳои олии таълимӣ худи китоби дарсӣ, яъне, нақши бисёр меҳварӣ ва муассир дорад. Ва барои ҳамин имрӯз зарур аст, ки ҳатто мавзӯъҳое, ки ба китобҳои дарсӣ мо ворид мекунем, дар раванди таълиф намудан мавзӯъҳои фарогир аз манфиатҳои миллӣ бошанд. Дар бахши илмҳои ҷомеашиносӣ аст, дар бахши илмҳои иқтисодӣ аст, яъне ҳам фарогири манфиатҳои миллӣ бошанд ва ҳам бо дар назардошти таҷрибаи ҷомеаи ҷаҳонӣ ин мавзӯъҳо рӯи кор биёянд, то ин ки ҳам дар раванди ташаккулёбии ҷаҳонбинии мукаммали донишҷӯ ё ки мактабача мусоидат кунад ва ҳам тавонад, ки ӯро барои дар оянда идома бахшидан, дар оянда аз худ кардани илму дониш, яъне, раҳнамоӣ кунад. Агар мо хоҳем, ки имрӯз таҷрибаи ҷомеаи ҷаҳониро дар рушди илми ватанӣ истифода барем ва аз навгониҳои, яъне, илмии ҷомеаи ҷаҳонӣ бохабар шавем, ҳатман мо бояд забонҳои илми ҷомеаи ҷаҳонӣ, махсусан забони англисӣ ва дигар забонҳое, ки имрӯз мақолаҳои илмӣ дар сатҳи байналхалқӣ дар рӯзномаҳои тақризшавандаву дар дигар, масалан, маҷаллаҳои илмӣ нашр мегарданд, мо бояд ҳатман аз инҳо, яъне, хондан кунем. Ва он олиме, он ҷавоне, ки забонҳои хориҷиро медонад, албатта, як қадам пеш аст. Албатта, аз илми ҷомеаи ҷаҳонӣ, аз натиҷаҳои навтарини илми ҷаҳонӣ бохабар аст ва худашро мутобиқ карда метавонад ба талаботи ҷомеаи байналхалқӣ, яъне на танҳо дар дохили кишвар, балки дар хориҷи кишвар метавонад, ки ҳам илми ватаниро муаррифӣ кунад ва ҳам тавонад, ки аз манфиатҳои миллати тоҷик дар сатҳи байналхалқӣ ҳимоят кунад. Ва ҳамин масъалаҳое ҳастанд, ки дар раванди рӯ овардан ба илм, дар пайроҳаи илм мо бояд, ки ана ин масъалаҳоро бештар чикор кунем, ба инобат гирем ва ворид шавем ба ин соҳаи бисёр масъулиятталаб, бисёр соҳаи, яъне, муҳим ва паёмадоварандаи хуб барои ҷомеа. Тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи илм, дар рӯҳияи дӯст доштани илм ҳанӯз аз овони мактаб сарчашма мегирад. Баъд аз оне ки муассисаи таҳсилоти миёнаро ба итмом мерасонанд, лаёқатмандон ба донишгоҳу донишкадаҳо ворид мешаванд. Ана дар ҳамин замина, модоме ки довталаб ё хонандаи мактаб иштирокчии ин ё он озмун, аз ҷумла илм фурӯғи маърифат мегардад, тибқи низомномаи ин озмун онҳо дар гурӯҳҳои буҷавӣ ройгон дар ихтисосҳои омӯзгорӣ қабул карда мешаванд. Акнун тақдири ояндаи онҳо чӣ мешавад? Тақдири мо бояд ки роҳандозӣ кунем, пайгирӣ кунем, ки ин ҷавонон нуқтаи ниҳоиро дар куҷо паси сар мекунанд. Яъне инчунин маънӣ дорад, ки дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ мо онҳоро назора кунем, ки ба зинаи болотар, зинаи магистратура масалан, дар гурӯҳҳои буҷавӣ ворид шаванд ва баъд аз он зинаи оянда доктор, PhD дохил шуда, бо ҳамин ихтисоси заруриро ба даст биёранд. Яъне мо аз аввал, аз ибтидои омадани онҳо то ба итмом расондани таҳсили онҳо дар донишгоҳ муаззаф ҳастем, қадам ба қадам онҳоро бояд назора кунем, ки барабас наравад меҳнати омӯзгорони мо, худи шогирдони мо рӯҳафтода нашаванд ва баъд аз хатми муассиса мо онҳоро тавонем, ки ба муассисаҳои илмӣ, сохторҳои гуногуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ба кор равона созем, ҳидоят кунем. Яъне онҳо ҳис кунанд, ки Соҳиби мулк, соҳиби ватан ҳастанд, соҳиби илм ҳастанд. Онҳо як ғамхории муайян аз ҷониби роҳбарият ҳис карда тавонанд, ки мо дар тақдири ояндаи онҳо бетараф нестем. Ва дигар чизе, ки дар мулоқот нигаронӣ карданд пешвои муаззами миллат, нарасидани мутахассисон, аз ҷумла мисол овардан маркази пиряхҳо. Барои он ки ҳамин ҳодиса нашавад, мо бояд донишмандонро, толибилмонро аз зинаҳои поёнӣ омода созем, то ин ки онҳо дар соҳаи худ соҳиб ихтисос карданд. Интихоб, яъне, рӯякӣ набошад, интихоб ҳадафмандона бошад, интихоб мақсаднок бошад. Донад довталаб, ки оянда самти фаъолияти он ба ҳамин институт ё ба ҳамин марказ бахшида шудааст. Ин вазифаи, албатта, ҳар яки мо ба шумор меравад. Чун аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки худ ҷавон ҳисоб мешавад, ино як қувваи бузурганд ва бо илму маориф ҷалб кардани онҳо ин кафолати зиндагии осоишта доштан ҳам имрӯз, ҳам фардо аст. Ва барои ба илм ҷалб намудани ҷавонон пеш аз ҳама ман фикр мекунам, ки бояд касбе, ки онҳо интихоб мекунанд, бояд нуфузаш оҳиста оҳиста боло равад. Дар сурати бонуфуз шудани касб, ҷавонон аллакай дар ҳангоми наврасӣ, аз кӯдакӣ, чӣ хеле ки устод қайд карданд, дар ниҳодашон меҳру муҳаббат нисбат ба ҳамин касб пайдо мешавад. Бинед, ки дар дигар давлатҳо барои бедор кардани ҳисси ҷавонон барои ихтироъкорӣ ҳар гуна марказҳо ташкил карда шудааст, ба монанди музей, ки аз кӯдакӣ рафта баъзе элементҳои физикӣ мебинанд, баланд кардани садову дигар кардан, масалан, ҳар гуна реаксияҳои химиявиро худашон месанҷанд. Яъне амалан. Амалан аз кӯдакӣ дар шакли бозӣ аллакай аз хурдӣ мебинанд, дар ниҳоди онҳо як шавқ барои машғул шудан ба ҳамин касб пайдо мешавад. Инам, албатта, як роҳ аст. Роҳи дигари ҳалли масъала пеш аз ҳама омода намудани кадрҳо дар асоси талаботи бозори меҳнат аст. Чун вақте ки донишҷӯ донишгоҳро хатм мекунад, лекин аз рӯи ихтисосе, ки вай хатм кардааст, дар бозори меҳнат ҷой намеёбад, ин аллакай як мушкили хеле калон аст. Ба ҳамин хотир соҳаи маориф бояд ки талаботи бозори меҳнатро омӯхта, маҳз барои талаботи ҳамарӯза тағйирёбандаи бозори меҳнат мутахассис омода намояд. Танҳо дар ҳамин сурат таносуби байни арза ва тақозои қувваи корӣ тақрибан баробар карда мешавад ва он нафароне, ки бо касбу ихтисосҳои гуногун донишгоҳу донишкадаҳои олиро хатм менамоянд, онҳо дар бозори меҳнат ҷои худро меёбанд, дар ҷамъият ҷои худро меёбанд ва аз миёни онҳо ҳам духтур, ҳам инженер, ҳам олимони соҳаи гуногун, ҳам кормандони касбу кори гуногун ба вуҷуд меоянд, ки барои солимсозии ҷомеа, барои рушди иқтисодӣ саҳм мегузоранд. Як рубоӣ аз Мавлавӣ ҳаст: «Хоҳӣ ки ҳамеша шоду хуррам бошӣ, ҳар ҷо ки равӣ, азизу марҳам бошӣ, покиза шаву рост бизӣ, илм омӯз, то тоҷи наберагони одам бошӣ». Ягона василае, ки дар ҳама давру замон ҳамчун зиреҳ инсониятро аз ҳама осебу газанд эмин нигоҳ медорад, ин илм асту дониш асту маърифат. Ба шумо арзи сипос барои иштирокатон дар барнома, барои пешниҳоди фикру мулоҳизаҳои судманд, шарҳу тафсири мавзӯи матраҳ. Хуш омадед бори дигар ба Телевизиони Тоҷикистон. Ва бинандаҳои гиромӣ, дар ҳамин ҷо расидем ба поёни барномаи навбатии сиёсиву таҳлилӣ дар мавзӯи рӯз. Саодати рӯзгор ва комёбии пойдор насибатон бод. Хайр.